Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастед. ҳозир як навор аз бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, анами магазини рақами 91. Аз ами мехоҳам шумода медонед намихел сабатора нишон дидем. Инора ҳозир бисёриҳо мепирсанд, ҳам дар фурӯш ҳаст, ҳам дар иҷора. Хулас нишон метиҳам, каседа ки дар корай метавонед омада аз наздик бинед рақамҳои савдогарам дар амин набор мемонам, пирсон шавед. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. муроҷиати имрӯзаи ман танҳо ва танҳо барои занҳост. Апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, модарои азиз, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед. имрӯз бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ширкати Фаберлик беҳтарин ширкат аст. 25 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. барои ба кор даромадан дар ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан, дар командаи мо кор кардан мехоҳед, донистани забони русӣ лозим нест. паспорти российский мепурсед, лозим нест. стажи корӣ мепурсед, лозим нест. танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки бо интернет пайваст шуда бошад. агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар болои экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занед. ҳама нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам, яъне мисол маслиҳат мекунем. агар ки шумо розӣ ки шудед, якҷоя иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. ва духтарон ногуфта намонад, шитобе дер накунед. анамин каталоги 19 аз 19 декабр сар шуд то 8 январ. ширкати Фаберлик барои мо анамихел тӯҳфаи зебо мондааст, яъне тӯҳфаи гаронбаҳо, яъне каструл ки дар ҳама оила, дар ҳар як хонадони мо лозим ва зарур аст, дар кор аст. шумо мехоҳем бизнеси худро сар кардан, марҳамат худи ҳозир нависен, соҳиби анамихел тӯҳфаҳои хуб гарден. саршави кори шумо, яъне оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба ҳама қуллуҳои баланди Фаберлик мерасен. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. тамошобинони азиз, анамин кадомиша ки мебинен ин сабатора прокаташ 50 сомонӣ будай. ина марҳамат, касе ки туи маърака дора, рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай, метавонед прокат гиред. 50 сомонӣ як рӯзуш, се рӯзуш 50 сомон будай дӯстони азиз, як донаш. ана касе ки харидорӣ кардан мехоҳад, 4 таш, намисол ҳамиш як тай, 2 тай сом мешидай, намихе 2 тай михелиш 1000 сомон фурӯшта. инам амихе аз ин ами 4 тами 1000 сомон комплект ҳисоб мешидай, 1000 сомон барои харид. а барои прокат 50 сомон як донаш дар муддати 3 рӯз. хулас беҳтарин вариант, метавонед омада бинед ва баъдан худтон бо фикр кунед ки мехаред ё ин ки прокат мегиред. ин сандуқҳо чандиян? мебелни сандуқҳо 750 сомонӣ дӯстони азиз. ҳамаша? ҳамаи ҳамино 750 сомонӣ. ёша? набинед? кадомиша хоҳен? кандакорӣ кадагиай 750 сомон. иҷада ози дигар намудошам астай. ёям ҳамин нарха? марҳамат, мебилни сандуқ каседа дар корай. рақамҳои савдогар ҳастай, ҳамроҳи хучон гапзанон кунед. ина 750 сомонда метавонед харидорӣ кунед, бо арзон мешавад. ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анамхе доингои новинкаи 3 сангара нишон диҳам. нархи ино донада 110 сомонаи оптимда бо арзон мешавад. марҳамат, нархи 3 метрша дар назар дорам. доингои якум сорти ғавси хушрӯбан. марҳамат, ина гулошо набинед. аз ҳар як гул чанд рангӣ ҳаст. каседа ки дар кор бошад, шумо метавонед ки сурат гирифта дар WhatsApp партоен. даставкарама шумода фаҳмонам. ира бинед, занҷабил гулакҳои гулои туркӣ бисёр рангҳои хушрӯш омадагӣ ҳаст. аз анамин рӯ дер накарда метавонед дархост кунед духтарако. марҳамат, ина гулмайдуҳо ҳамаи ҳамино доинган. доинги 3 санга набинед. беҳад гулои хушрӯ бисёр омадагиай. хучон ҳамашон
тоза ғавсаки хушрӯ. чӣ ранге ки дар кор бошад ҳастай марҳамат метавонед дархост кунед. ине гула бинед чӣ хел гули хушрӯ, гули туркӣ. аз анамин гул 5 ранг ҳаст. кадом ранге ки шумо дар корай чӣ хеле гуфтам метавонед ки скриншот карда партоед. 7 ранг будай дӯстони азиз. аз ин гул гули майда ана ҳаст бо аз анамин гули беҳтарин. ҳамаи ҳамино сесангаянд дӯстони азиз. марҳамат каседа ки дар кор бошад сурат гирифта партоен, скриншот кунед аз рӯи видео ва баъдан дар WhatsApp нависед.